салому дуруд ба мухлисони сершумори беҳтарин дастаи дунё барселона. Акнун ба дили пур гуфта метавонем ки барселонаи бузурги мо бо хави барқарор шудан дорад. Дар 4 бозии охири ла лига мо ягон ғалаба надоштем ва бо омадани хави ва дебюти ё ҳамчун сармураббии барселона ғалабаи аввалинашро зиёд интизор нагаштем. Шаби гузашта барса дар майдони худ эспаноли пурқувватро бо ҳисоби 1-0 шикаст дод. Имрӯз дар ин бора муфассалтар гап мезанем. Дӯстон, имрӯз давоми рақобатҳо дар топ-5 лигаи аврупоӣ мегузарад. Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди барсатиҷӣ. Ҳамаи маълумотҳо дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳайати асосии дастаро хави чунин интихоб намуд. Дарвозабон Тер Штеген, муҳофизатгарон Мингеса, Пике, Гарсия, Алба, нимуҳофизатгарон Френки Де Йонг, Бускес, Нико, ҳуҷумкунандагон Ахумач, Депай, Гави. Дар оғози бозӣ аллакай Френки Де Йонг вориди ҷаримагоҳ шуда бо сар тӯбро ба қафо ба Мемфис Депай ҳаво дод, вале зарбаи ӯро дарвозабон моҳирона рафт сохт. Дар дақиқаи 15-уми бозӣ Никоро дар даруни ҷаримагоҳ аз по афтоида, вале бадбахтона довар пеналти таъин накард ва қоидавайрон кунӣ ба қайд нагирифт. қисми аввали бозӣ бо бартарияту ҳуҷумҳои Барселона бе задани гол ба анҷом расид. Тамоми қисми аввали бозиро Барселона идора мекард ва ҳар вақте ки тӯбро онҳо гум мекарданд, иттифоқан ҳама ба прессинг шитоб намуда тӯбро бар мегардонинданд. фоизи идоракунии тӯб дар қисми аввал 70% ба фоидаи бозингарони хави буд. тӯбро идора доранд, ҳолатҳои гол задан кофӣ аст, аммо фақат гол намерасид. хушбахтона хави ба бозингарони ҷавон боварии бисёр дорад ва аз ҳама сюрпризи ғайриинтизор дар ин бозӣ Элиас Ахумач буд. боварӣ дорам ягон кас аз шумо ҳатто номи ӯро то ҳол нашунида буд. касе ӯро то ин бозӣ агар мешинохт, марҳамат дар комментария нависед ва мебинем ки онҳо чанд нафаранд. дебюти ин бозингари 17 сола ба дараҷаи олӣ барпо гардид ва метавонем гӯем ки капаи Усман Дембеле дуд кард, агар ҳамин гуна бозиашро нишон додан гирад Ахумач. ба фикрам Ахумач 6 ноябр дар бозии ҷавонони даста бо Севиля бори аввал таваҷҷӯҳи хавиро ба худ ҷалб намуд ки дар он бозӣ дубл кард ва бозӣ бо ҳисоби 3-3 анҷом ёфт. Ахумач дар бозии аввалини худ рақибонро дар ҳолати 1-1 озодона фиреб медод ва ҳатто 2-1 низ қариб ки тӯбро аз пои ӯ рабуда наметавонистанд. шуҷоу далер буданро Каутино ҳатман бояд аз Ахумач омӯзад. бо оғоз ёфтани қисми дуюм бозингарони Барса зуд ба ҳуҷум гузаштанд ва Гави дар иҳотаи 3 нафар аз бозингарони Испаньол аз байни онҳо бо паси олияш Мемфис Депайро бо дарвозабон 1-1 баровард, вале ӯро аз пои афтонданд ва ин дафъа довар бе ягон шубҳа қоидавайронкунӣ ба қайд гирифта зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин намуд. худи Депай пеналтиро иҷро намуда бо зарбаи дақиқа шисои бозиро ба фоидаи каталониё кушод. баъди гол задан Барселона ба рақиб иҷозат медод ки бозии худро пеш барад ва қариб буд ки дар дақиқаҳои охир бозиро ҳатто бо бохт анҷом диҳад. баъд аз дақиқаи 80 се ҳолати 100%-ро бозингарони Эспаньол ба нишон расонида натавонистанд ва ҳамин тавр бозӣ бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи Барселона хотима ёфт. дар қисми аввали бозӣ бозингарони Барса хеле зуд ба прессинг мегузаштанд ва ба дастаи рақиб фишорҳои иловагӣ эҷод мекарданд, аммо дар қисми дуюм футболбозон зиёд афгор шуданд ва маълум аст ки ҳоло футболбозони дастаи мо ба чунин услуби бозӣ тамоман тайёр нестанд. Мингеса дар ин бозӣ хеле бад баромад намуд ва барои зуд пас додан ва тӯбро пеш бурдан услуби сангпуштро истифода мекард. қисми аввали бозиро Бускес, Нико ва Френки Де Йонг ба мисли Барселонаи Гвардиола пеш бурданд. ғалабаи муҳим ва се имтиёзи зарурӣ барои ла лига. акнун аз ҷои 9 мо 3 зина боло рафта ҳоло дар ҷои 6 қарор гирифтем, вале барои мухлисон натиҷаи бозӣ дар мадди дуюм қарор дошт, чунки онҳо мехостанд мушоҳида кунанд ки бо омадани хави Барселона чӣ гуна бозӣ нишон медода бошад. билохира мураббие пайдо гардид ки аз аввал то охир дастаро идора мекунад. ба бозингарон дар ҳар ҳолати муносиб роҳҳои бозиро беҳтар намуданро нишон медиҳад. вақте ки Роналд Куман дастаро идора мекард, мухлисон шикоят мекарданд ки ҳатто тариқи телевизион аз бозии Барселонаро тамошо кардан нафраташон меояд. ҳоло бошад дар аввалин бозии хави беш аз 74 000 мухлис Камновро пур карданд ва аллакай ба назар мерасид ки чӣ гуна онҳо зинда мешаванд ва футболбозонро дастгирӣ мекунанд. омори бозӣ бо Испаньол дигаргуниҳои воридкардаи хавиро ҳамагӣ дар як бозӣ аллакай нишон медиҳад. фоизи идоракунии тӯб 65%, 35% ба фоидаи Барса. зарбои ҷонибӣ дарвоза 16-7, зарбои мустақим 6-2
ба фоидаи Барса. Шумори партофта 2 кара зиёдтар аз рақиб дар як бозии 663-334 бо баргаштани Ансу Фати, Диас, Педри ва Осман Дембеле бояри дорам бозии Барселона тамоман тағйир меёбад. Корҳои зиёдро бояд анҷом диҳам. Ҳолатҳои кофиро бо гол анҷом додан дар корҳамлагари голзан барои Барселона бисёр зарур аст ва аз ҳам муҳим дар қисми дуюм ба бозингарони рақиб чунин шансҳои зиёдро барои гол задан надиҳанд. Зимистон трансферҳои навро интизорем ва ғалабаи аввалинро барои ХАВИ ва мухлисони самимии Барселона табрик мегӯем. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.